Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh do'stlar aziz. Yaqinda assalomu alaykum. Salom xushomad apay aziz xushomad. Salom xushomad apay aziz xushomad. Salom xushomad apay aziz xushomad. So'rakan tinjakan amatam do'stlar aziz. Salomatlikdan xubar. Tak, sê nafar xush omadin. 5 nafar assalomu alaykum va rahmatullohi. Qizg'in tezak xush omadin. Aka chiqib fahmidem ki карта кор мекунад ё не? ҳолиам ягон сум нагузашта. Так, ман карта кор мекунад, карташ кор мекунаву ҳоли сум нафартист, яъне ёрдам нарафтиста. Ман қатъи баробар суҳбат кардам ба бародари ҷияни ҳамон модари азиз ҳастам. Ман қатъи суҳбат кардам. Дар эфири ман нависонда ки 60 рубл як нафар партофта. Ҳоло иншоалло мо ҳамакаса сарҷам шудем, партоем ҳамин видеоро паҳн кардан гирем. Худо хоҳ кӯмак мешава шумо. Ҳоли мо бо навор мекунем. Ҳоли бо навораи хуб мекунем, мисол мепартоем иншоалло. Иншоалло кӯмакш мекунам иншоалло. Инам навор дар канали Казан ТЖ ҳастай, дар канали Вокида як 3-4 барда дига партоем. Бахтиёр ТВ дагӯям ёвон дуа ёвон яга байда бо канали Чил ҳунар да мебуроя пагада иншоалло. Ман агар хато накунам 4 каналда 5 каналда партофтум. Ҳама одамо равон кардам ки дар каналотон партоем навора. Сарвар хуш омадем ё Казан ТЖ. Думиш Элиф салому алейкум. Ва алейкум салом хуш омадем. Бахшиш бародари азиз, имрӯз ин қадар эфири дери бад кардем Казан ТЖ дар ҳунар ва табиат. 1 соату 47 минут дар канали ҳунар ва табиат эфир кардем. Имрӯз якум дар канали ҳунар ва табиат кардем бародари азиз. Ҳо раҳмат тезтар пулҷамъ шавад. Оператсия кардан дар кор. Бале бародари азиз, ман иншоалло ҳамин баъди пахши мустақим худо хоҳад айсар навори нав мекунем бо дига хеле бо мисол чӣ карда гап мезанем, бо бародароро занг мезанем, хоҳиш мекунем ки иншоалло нафарое ки
каналошон подписчики зиёд доранд, дар каналошон ҳам бародаронам партоянд, бисёр хуб мешавад. Иншоаллоҳ гап мезанем, мепартоям каналошонда, иншоаллоҳ кӯмаки бародарон мерасида иста. Дониш Эреф, чӣ хеле бародар, бародари азиз, рақамҳои телефони мо ина нависонед, дар кортон бошад, занг занед, иншоаллоҳ ҳамон бародаре ки кӯмак лозимай ҳамсӯҳбат мешавем. Қатлиш мисол ҳастае нафарое ки збор мекушоянд. Мисол мо дар каналҳои мо ҳоли навай бародари азиз, акн навае ки подписчикаш камтар авли бародари азизу, лекин мо алҳамдулиллоҳ ёру бародарои бисёрам мисол паҳн мекунем навора, иншоаллоҳ кӯмакшон мерасидагиста бародари азиз. Як бародар ба кӯмак ниёз дорад. Ин рақамҳои телефонро ман менависонам гири бародари азиз. Инами рақамҳои телефони манай, круглосутка гиронай. Аброр, хуш омадӣ бародари азиз. Ва алайкум салом. Охе ина ҳамихелай, ҳоли иншааллоҳ кӯмакш мекунам. ҳоли ин навор паҳн мешавад, ҳоли ин навор иншоаллоҳ кӯмакш мекунам. Роҳафтода нашавед бародари азиз. Шукронаи Аллоҳ хуб ҳастем бародари азиз, шумоам соз ҳастем, тенҷ ҳастем бародари азиз. Дониш Эреф, пулаша аз карташ дуздиданд, мошеннико. Кани ҳамон нафаре ки ина рақамҳои телефони манро нависон бародари азиз, пули кира диздидан карташ? Чӣ хел диздидиян бародари азиз? Қарздори сахт шудааст. Дониш Эреф, бародари азиз, қатъиян мо одам суҳбат кардан мехоҳем бародари азиз. ҳазор раҳмат шумо ба суханони модара замин намондем. Иншоаллоҳ мо иншоаллоҳ ҳаракат мекунем. Модарои азиз, бародарои азиз, ман бозам мегӯям ки агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. Агар хоре хелад поям, фақат модар месӯзад. Ҳатто мо дар ғарибирам бошем бародари азиз, як ҷои мо дар кунам, як хор дар пои мо халад, ина дониста гиред ки модарои мо хабардор мешаванд. Шумо ина нодуруст нафаҳмед. Як ҷо дар ҳиссиётшонда мебиёяд ки мо як чиз шудем ё ки дар хобшон медурем. Барои ҳамин бародари азиз, модаро зиндаву саломат бошед, дар потон хор нахалавне ки ино модарои мо ҳастанд. Ино моро ба воя расондагиянд, ино моро таваллуд кардагиянд, ино моро гӯем роҳи рост омӯхтагиянд. Барои ҳамин бародари азиз, модароро бояд мо хору залел накунем, модароро мо бояд кӯмак кунем. Дар ҷавонӣ дов пиронро азиз, то азизи дигарон бошӣ ту низ. Вақте ки мо як каса кӯмак мекунем, як каса ҳурмат мекунем, иншааллоҳ ояндада ҳамаш хуб мешавад бародари азиз. Вақте ки чизе кардӣ ҳаваи мебинӣ. Бале бародари азиз, чӣ хел қатъиян бародар ҳамсӯҳбат ки Дилшод Эреф бародари азиз.
Моҳи худо бошидтон. Зинда бошед, сарварг саломат бошед. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Меҳроби хастасада, хуш омадӣ бародари азиз. Ина бо хуш омадам. Ака зинда бошӣ бародари азиз. Саломат бошӣ. Миннатдорем бародари азиз. Ҳамин меҳроби хастасадо ҳамин аккаунти дига ҳастай, агар хато накунам. Ман шери нарм ҳавай кана аккаунти хитай башам. 150 ҳозир бименависам рақамошо. 55 56 55 56 152 52. Гап нест, ман рақамошо гирифтем, иншоалло зангш мезанам бародари азиз. Так, хуш бошӣ апаҷон. Так, номерошам. Не, ака ма ухел аккаунт надорам. Фаҳмидем. Не, просто як бародар ягон сухани қабеҳам нанависонда. Инсони хуб аю. Некем нависондагӣ будак дар аккаунтиш ки ман шери нарм. Чӣ ягон гап дорем нависондагӣ буд. Баъд ман ҳамун бародара гуфтам ки кани як навор кун шери нарита нишон де. Биёли воли меомадагӣ саям бародар. Ман гуфтам кани ягон навор кун шери нарита нишон де бинем ки чӣ хел шери нарӣ. Барои ман гумон кардам аккаунти худата. Шашум лайк. Баъд бисёр дастгирӣ мекунад. Эфирҳои бародаро бисёр медирояд. Хусрав бародар хуш омадӣ мегӯям калон тизе. Ҳама каса хуш омадед. Зинда бошед бародари азиз. Ман баъзе вақт ба канали Ник Дилон медиром эфирро. Фаҳмо бародари азиз, фаҳмо. Хуш омадед ҳамакаса дӯстои азиз. Ина як лайк аз номи апам Ник Дилон. Зинда бошед. аз барои Аллоҳ кӯмак кунед. Зинда бошӣ бародари азиз.
مشکلی دارین برادر عزیز؟ مشکلی سخته که چه خیلی مشکلی چی سبب چی مشکلیش دیگه برادر عزیز؟ الو. телефоншо кушто бародармон ку. برادر عزیز زنگ زدم اون برادر اما گفت که مشکلی سخته تلفنش کشت. خیلی با یه بار دیگه زنگش میزنم. الو. الو. میگم برادرم چی مشکلی سرتون اومدگیه که یه برادر من گفت که کمک لازم است انشاءالله کمک میکنیم چون کار نمیکنه. من میخواستم فهم مثال همی بعد مثال راه حل مشکلی را یک جای حل کنیم انشاءالله. قبل نیست فردا انشاءالله زنگ زنیم صحبت میکنیم برادر عزیز. مایل در امون الله باشه. خب так صغیره کوچه اینا ای اکانتی خالی هایو یک لایک مونیما زنده باشین برادر عزیز. برادر عزیز ناو برادر ما انشاءالله گفته که فردا زنگ میزنیم تو. خواهید اگر زنگ زنه بیسنید کنه فهمونه که مثال چگونه مشکلی داره برادر عزیز ما انشاءالله خواهید چیزی ای دست من بیاید کمکش میکنیم برادرمون انشاءالله. صغیره کوچه خوش آمدی. نه نفس دوستای عزیز بخشش که این نیمی شب در افیر کردگی خیلی میگه که من و طبیعت ما عادت کردگیم همی وقتی رمضان بود بخیرتان باشه تا سحر همی گوییم افیر همی ساعت 8 9 سر میدودم یا که 7 سر میدودم ساعتی 3 میکشتیم شاید ساعتی 2 میکشتیم ساعتی تا ساعتی 4 تا 10 حتی تا نماز بامداد افیر کردگیم برادرها بخیرتان هسته در کانال هنر و طبیعت. خوش آمدین همه کسی برادر عزیز. همینجا دوازی 8 نفر برادر عزیز برای چی 2 نفر نرسونده سه تمام 8 نفره
хай шояд хоб боша бахшиш. 8 нафаре некем дар эфир, 2 нафар нависондаиса тамом. Ҳоле мега ки менависи мохӣ намехонӣ. Рост мегӣ бародари азиз, мушкили беҳад қин даю, лекин ҳамин коре кунем ки ҳамон мушкилӣ ба роҳи рост, ба роҳи гӯем фиребу як каса фиреб кардана, як каса мисол ба як роҳи дига ҷалб кардан, ба ин роҳҳо ҳал нашавад мушкилӣ. Бо роҳи ҳалли мушкилӣ иншоаллоҳ ба роҳи рост кӯшиш кунем ки ба роҳи рост нахез мисол як каса фиребу тақал накун, дуздӣ накун, хез мисол зуд намерасад мушкилӣ дар ғалтидагӣ муроҷиат кун. Буро муроҷиат кун, иншоаллоҳ кӯмакат мекунад. Лекин агар фиреб кунӣ, мегӯянд ку бародари азиз, бад макун ки бад афтӣ, чоҳ макун ки худ афтӣ. Ин дурустае бародари азиз. Не валлоҳ ин нест. Ман просто мисол овардистам бародари азиз. Ман ин гумонро надорам, ман мисол овардистам ки дар ҳақиқат мисол агар дар мушкилӣ ғалтидагӣ бошад, мисол дар ҳақиқат рост дуруст боша, мисол иншоаллоҳ кӯмакш мекунем. Лекин мардуми мо ҳатто мисол ҳамо фиребгар ҳам мисол хеза як картаи чимона мисол фиреб кунад, мардуми мо гӯем зудбоваранд, мардуми мо дилсӯзанд, мехезанд кӯмак мекунанд, лекин дар асл намедонанд ки кира кӯмак каристанд. Дар асл фикр намекунанд ки як ҳаромхӯри фасоди фиребкуна мисол кӯмак каристанд. Лекин мо бояд ин хел набошем. Мо бояд фикри ҷомеаам кунем, на ин ки фикри киссаи худмонро, ё ки дар як мушкилӣ задагием, мисол мушкилӣ задӣ, хел муроҷиат кун, на ин ки хез бародарота фиреб кун мисол. Хайнам хелиёшро дидем дар ҳамин интернет бародарои тоҷики худмонро қабиданд дар Парижи камуш, намедонам вай памперса гирифта чиро биридае карочи, ранги ҳама латоие ки привязка мекунанд амхелӣ кардаю, дилем ки қиёмата дар Парижи камуш шакидай, как будто вай аппендисит оператсия кардиям, ё ки грижа оператсия кардиям. Амхелӣ кардаю, видео карда партофтае ки мана кӯмак кун. баъди ҳамун видео партофтанаш чанд карат мисол фиреб карда ҳамсоз нашуда, бародаро ёфтанд, қабиданша, мегӯям барои чӣ хелӣ кардӣ? Мегӯяд сумум дар кор буд. Охай не хел худта мисол шарманда накуну, хез хуб бош муроҷиат кун. Чӣ хеле бародармон мисол меҳрибони равшан дар мушкилӣ ғалтида буд, гуфта будем шуд мардум ягон кас як бадаш нагуфт, ҳама кӯмакаш карданд. Хай ҳастае сухани бад мегуфтагӣ. Барои ҳамин лучши хезе муроҷиат кунед, чем як каса фиребу тақал кардан муроҷиат кунед, ана ин номуси мардӣ мекунад. Вақте ки беномус шудӣ, ба мехезӣ конкурс мекунӣ, баъд мехезӣ ба фиреби фақат якдигар тамом. Қанатчина каран мегирӣ, тамом парчин каран мегирӣ якдигарта. Бародари азиз, дар эфири Ҳунар ва табиат 1 соат 49 минут қариб гӯем, 2 соат қариб гӯем суҳбат кардем. Лекин инам шӯхӣ неста, 2 соат ман хаб наистодам бародари азиз, фақат гап задам. Бародари азиз, камтар овозам хаста шудагиам, бинимам гӯё маҳкам шудааста, намедонам айрӯи чӣ. Сабабша уже аллакай хит кардам ба фикрам. Кондитсионер ҷои кор ма часп монда, намеша шиштагии авқот хулосидем, включаташ кардам. Кондитсионер хунукиро ки роҳӣ кард, аллакай мада уже залал карда. Биниём маҳкам шуда, уже сурхто оварагӣ мебинем. Так, аки админа пурси ки ҷавобот наметавозӣ иншоаллоҳ. Так. Катар Ахмад апа гапа росташ нашинохтамтон. Кадомеро нашинохта? Ҳокимҷон,
чӯ ака мана гӯӣ нагӯӣ ака иншоалло мехонам савсинотуно. Ишел ака мана то ин дараҷаро паси бад набаро хокинҷон. Ман ва блогер акин. Ман ва блогер зинда бошӣ хушомадӣ. То гапшо тамом мекунам ки саҳар мешавад. Бале ман ва блогер зинда бошӣ. Ман хеле бо ҳамин сайраи Ҳокимҷон нависондагие ки ҳарчи ман ва блогер буда. Воҳ Ҳокимҷон, воҳ Ҳокимҷон. Дод ай дасти каду. Зинда бошед дӯстои азиз. Ман ва блогер ту номаи ширинӣ ё чӣ хеле? Номаи ширинӣ ё дигара? Оҳо, худоапа. Ҳамин Сбербанк дузд шуда. Не, Сбербанк дузд неста. Сбербанк худаш ин корро намекунад. Вале ман фардо қатъи бо бародар суҳбат кунам ки чӣ хеле суми бояд дизидиям, чанд қадар сумша дизидиям. Агар боварӣ мумкинам кордои банкиша тия мисол ному фамилияша гап занам, мо ҳамаи ина аниқ мекунем иншоалло. Вақте ки сумша дизида бошам, ҳамаи ин аниқ карда мешавад. Кӣ дизидагиад, чӣ хел дизидагиад, ҳамаш аниқ карда мешавад. Даниёи карта бояд дар ягон ҷо натии. Охи даниёи картара бояд дар ягон ҷо натии, ин паният най. Вақте ки ягон кас зангтон мезанад, инам дар ягон гӯем шояд ягон мошенник зангаш задаги ҳамхеле гуфтагиае ки ҳамхеле код ё ҳамхеле роӣ кардагиан, ин мисол подтверждит кардагиае, шояд ин хел шудагӣ бошад. Шояд дар ягон гӯем фиреби ягон маккори дига ғалтӣ бошад, просто дар номи ҳавай пула гузарондагӣ бошад. Вале фардо қатъи бо бародар иншоалло суҳбат кунем. Агар ҳақиқат боша, агар рост боша, агар дуруст боша, гапи бародармон иншоалло аниқш мекунем иншоалло. Ҳастанд бародарое ки дар ин корҳо соображат мекунанд, метавонанд дида иншоалло. Инам хеле дӯстои азиз, ним соат шуд дар эфирем. Саломат бошед ҳашт нафарем эфирда. Худо келини ман хуб ҳастанд. меҳроби хастасудо, зинда бошӣ. Ҳамин апаи казана чӣ кардесия? Худо келини ман хуб ҳастай. Ака ҳамо қадои мана усал кардесите? Иншоалло ки созем. Так, агар мана ягон мошенник занг бизанад, шод бугад, ҷошта Сбербанк худаш занг мезанад. Аҳа, муҳоҷиrbachа ту зуд будӣ. Дониш РФ рафтем мегӯяд милитсия бирен мегӯяд. Охи Сбербанк рафте фардо муайянаш мекунем иншоалло чӣ гапай, чанд мисол маблағи пулиша мисол дуздидагиам. Картаи визае? Админ моям ранги шумо худо ёфтагиямӣ. Зинда бошед бародари азиз. 100,000 ака ин бародар ба хайра иншоалло. Ба ҳар ҳол
ин бисёр садҳазор бисёр ба мушкилиҳои ба меҳнатҳои ёфт шудагиам бародари азиз, барои ҳамин 1 рубл ҳам, 1 копейк ҳам нон асту мегӯянд, нонреза ҳам нон. Барои ҳамин бародари азиз, ин ҳаме дар чӣ ягон машине гафтидага, ин просто так, ин пула ягон кас снимат карда наметавонад, просто так. Барои ҳамин чӣ мегӯянд ку шамол нахеза, барги дарахт намеҷунбад, барги дарахт намереза. Барои ҳамин ҳар як чиз як амре мешавад. Барои ҳамин амри Аллоҳ мисол амр кард, барги дарахт мереза, шамол мехеза, барги дарахт мереза. Барои ҳамин иншоаллоҳ ҳар як чиз сабаб дорад бародари азиз. Вай сабабаш маълум мешавад иншоаллоҳ ярми рӯз. Афа кӯдака назанем, ки ба дар вақти пириёи на қати бачам азобм метард. Ду психика. Хубам бадист тудай. Хай ҳамихела бародари азиз, Дониш Эриф, дӯсти азиз, ҳамихела. Бале, е бача бихон, хоҷа сардам мара бихон, мегӯм хона намерем, ма раҳакиам. Не, ман ҳоли иншоаллоҳ хона, нияти хона рафтан ҳоли ҳозираш дар кор дорум, серкорум, ҳоли нияти хона рафтан накардам иншоаллоҳ. Нияти хона рафтан ки кардем, гап мезанем ки хона рафтастем иншоаллоҳ. Ҳоли фақат аз қафои кору бор, аз қафои ризқи зиндагӣ ёфтан, мисол ризқи рӯзӣ, инҷа кору бор карда гаштем бародари азиз. А бача бихон, хондам. Охи келинут ай сари хастагиш телефон дар даст то соати 23 шавад, мултик нигоҳ мекунам. Вай зур ку. Акаи ҳунар, чӣ ҳол дорем? Чизои муфид хуш омадем. Шукрнонаи Аллоҳ, хуб ҳастем, алҳамдулиллоҳ. Ва алайкум ассалом. Салом дода бошем. Хуш омадем. Аҳволмон хуб ай, алҳамдулиллоҳ, хуб ҳастем. Гаштем ба дуои шумо. Дӯстои азиз 10 нафар шудем. Миннатдорем бисёр дар эфири Казан ТЖ омадем. Бале, агар иминое бошад, дар ному фамилияш картаро оформит кардаги бошаду, страховка дошта бошад, агар ҳамин страховкаш дар сум платит кунад, Сбербанк гӯем ҷавоб метиҳад, меёвад иншоаллоҳ. Худо кӯдака бача, илтимос коре кунед, ки кӯдакотон ба тел одат накунанд. Садои ваҳдат хуш омадӣ бародари азиз. Зинда бошӣ. Гирифтем 13 лайка. Миннатдорем. Апаи Казан хуш бошен. Чӣ ҳол дорем? Тагдал шинидем. Иншоаллоҳ ки мо созем. Казан ТЖ гуфтаи додар ҳокимҷон. Ҳа, охи то гапша тамом мекунад, ки ҳамаша пропуск дид.
мекунад. Бале, аппаи казантеҷи ма и журналистон розӣ нестам, алиш кунед журналистона. Гап нест ҳокимҷон, фарду ман зангт мезанам, пахшои мустақими казантежиро худат ба гардан гирӣ. Агар зангт мезанам, логини паролша метем та ина даро мисол чӣ кун, баррандагиро кани пеш бар, баъд мефаҳмӣ ки баррандагӣ чӣ будаю, баъд сохти ман ҳам баррандагӣ мекунию, ҳам лаълӣ дар пеши ту, ини хеле лаълӣ дар пеш байни хеле чарандагиро мекунӣ аха. Фаҳмидӣ? Зинда бошед бародарои азиз. Миннатдорам муҳоҷирбача хондаашуда казан гуфтам. Гап нест бинда. Ина ман фарду зангт мезанам, мебинем кани чӣ хел баррандагӣ мекунӣ. Худо маслиҳати бародарона буд. Чизои муфид гуфтае ки мешавад. Алҳамдулиллоҳ, соз хуб, раҳмат, мо ҳам шукри Аллоҳ соз. Зинда бошед. Админ нахӯр ки бо гушна нашавем мо. Бахшиши зиёд кам мисол хӯрок мехӯрем, мисол дар ҳамин мавриди эфир бахшиши зиёд мепурсем ки шумо моро тамошо доред, мо мазза дода хӯрдасем, бахшиш мепурсем. Бародарои азиз, модарои азиз, бахшиш зиёд. Так, чизи муфид ҳичи, иқа гап задему омадем я миллион бор ба ҳудур мегаҳам. Ака мегӯм иҷтиҳод маъмурӣ соз будааст ку. Лекин охир бародарои азиз, мегӯянд ки одам ай хӯрдан фарбеҳ мешавад. Ҳамин ман ай худам гӯем фикру ақида мекунам, агарам фарбеҳ мешудам, ман фарбеҳ мешудам, лекин бовар кунед устухонои танама якта ҳисоб мекунем. Мошинник занг зад, нафаҳмида кода додам, дароям пул нест. Айби худам, лекин қарздор шудам. Иншоаллоҳ бародари азиз, ҳамааш аниқ мешавад иншоаллоҳ. Фақат мисол вақте ки ҳамсӯҳбат мешем бародари азиз, ҳамон Сбербанк онлайнет медорӣ, ҳамон историяи Сбербанк онлайнта нишон медиҳӣ, баъд мебинем ки чӣ хел пул таслимат кардагиам. Бародари азиз, илтимос кӯмак кунед. Воҳ сағира мега бесинай, мара як минут бихонам. И сағира бо чӣ нависонда? Дониш аку ба фикрам гирифта наметонӣ, мегӯян гирифта боша наметонӣ. Так, гирифта бошад, ай сипасам
ҳай и сипасам пул монди дигар. ҳай сипасам пул монди, пулака снимат мекунам, фаҳмидӣ? Бардори азиз, барои ҳамин ҳоли пул напартовӣ бо картада. Илтимос кӯмак кунед. Картаро алиш кун. Ҳоли алиш накун, бародари азиз. Картаро фақат ҳоли мон ҳамихе беста, пулиш фақат нагзарон. Картаро ҳамаша веснят кардам дар кора, бародари азиз. Барои ҳамин ҳоли ягон сӯч накун. барои ҳами Бародари азиз, барои ҳаминон навор бисёр шудагиай. Барои ҳами суханҳо, барои ҳами хеле мошенникҳо дар ҳами бисёри бародаро навор кардагианд. Ҳатто морам дар ҳамин навор карда дар ҳами интернет, ҳами мессенҷеруда партофтагӣ будем, бародари азиз. Дар ҳами интернет аксарияти бародаро ҳастае, ки ҳами хеле мошенникҳо пайдо шудагианд. Дар фиреби ҳаминон нағалтем бо некем бародаро, мо бо ҳамун кормонро мекунем, аҳамият наметиҳем. Просто коди панҷрақамаро додиншон, Вайсбер метавонад дар худшон установка кардааст. Бале, бале. Акаи ҳунар конкурстон чӣ шуд? Акаи ҳунар конкурси чӣ? Хай, хулоса эфир кардем, пахши мустақим кардем. Як-ду бародар занг заданд, суҳбат карданд, гап заданд. Занги телефонӣ қабул кардем. Ду бародар занг заданд, гап заданд, хулоса тамом. Акаи ҳунар кай сар мекунем бо конкурси нава? Фардо иншоалло, фардо худо хоҳад, боз чӣ мекунем, бо пахши мустақим мекунем, барвақттар иншоалло мекунем. Агар барвақттар ай кор бироем, барое ки серкорем. Бовар кунед бародари азиз, ҳами чиғоте ки эфира сар кардум, ман гӯем аз кор биромадум, соат 9 шуда буд аллакай. То хӯрок хӯрдем, ки соат худаш аз 10 гузашт, қариб 10 буд ё ки аз 10 гузаштагӣ ма эфири гӯем пахши мустақими ҳунар ва табиата аз 10 гузаштагӣ ман сар додум. Моҷидбача нависонда ки ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадӣ. Так, кӣ салом дод боша? Садои форам омада, навдидем сагарара. Хуш омадӣ садои форам. Дар ватсаптон партофтум.
картая ба ватсап картатонро партохтем. Ватсапи мана шумо агизу дорем? Ҳамаашо буда занг задам. Хуб мебинем ба ин телефона. Ё аллоҳ. Так, не, бародари азиз, гап дар инҷа нестаю, лекин иншоаллоҳ фарду суҳбат мекунем дар бораи ин мавзӯъ. Иншоаллоҳ суҳбат мекунем. Э, ин ҳалшавандае, лекин картаи ту, бародари азиз, картаи ту картаи гӯем чӣ нестад. Картаи ту бояд, бародари азиз, ин картаи ту гирифтагӣ картаи иминое нестае ҳатто. Картаи момент гирифтагии ту, бародари азиз, ин картаам ҳатто гӯем ин карта нестад. Картаи иминое нагирифтӣ, дар рӯш ному фамилият бояд нависондагӣ бошад. Барои чӣ дар инҷа рӯшта ному фамилияи шумо нестад, бародари азиз? Ҳатто ҳамун рақами картат ҳамаш видно нестае, бародари азиз. Рақами карта 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 рақама. Инҷода бояд чанд рақама бошад Сбербанк? 13 рақам нестае ку, зиёд бояд бошад. Ҳамун картаро хушрӯ суратгир ман ки картаи ту картаи моментае, виза. Сбербанк онлайн дорӣ ба фикрам телефонот даҳон, бародари азиз? Мегӯям Сбербанк онлайн дорӣ ба телефонот? Самира Сумайя, хуш омадед, модари азиз. Зинда бошед. Не, хоб надорам. Хеле осонае гуфтан. Не. Охир баъд шумо чӣ хел картаи Сбербанк гирифтем, ки шумо Сбербанк онлайн надоред, бародари азиз? Шумода чӣ хел пул перевод мекунанд? Шумо чӣ хел дар телефонтон пул мепартоед? Шумо чӣ хел пул равон мекунед хонатон? Зинда бошед. Акаи Баҳодур, хуш омадӣ. Зинда бош, акаи Баҳодур.
секрет мепурсанд ҳозиро дар Сведбанк. Ман як кодовое слово дорам. Вақте картаи Сведбанка гири иминой, картаи шумо моментае бародари азиз, картаи картарам нестай ҳатто. Ина картарам нагӯем мешавад. вале картаи Сведбанк худаш бояд чӣ бошад? Иминой, ному фамилияд бояд нависондагӣ бошад. Ман картаам ози дар ҷейбам нестае, ки нишон медиҳем, ки карта бояд чӣ хеле бошад. охе надидӣ, ман гуфтам, ки картаи моментума. И картаро инҷури метавонӣ дар мусулка партозӣ хеле картаро. Так шобиҷон ҳоли ман қатъит адеми гап мезанем. Манам мегӣ, ки ҳамин ҳози дар эфир занг-занг. Ҳози дар эмо занг-занг гавзан гуфта. Ҳокимҷон, дар ин эфир ҳози занг-занг гавзан. Боз сагара отдельный гап доштаем монда. Занг занд ҳамин эфир дар отдельный гапта буд, ки ҳама фаҳманд. Ҳокимҷон, девонаи ҳама хова. Ха ина ту баҳоната меёбӣ. Бия ҳамин даҳани мана наков, ҳокимҷон, ки ба ягон гап безе мегӯям, ту ба хафа мешӣ. Барои ҳамин даҳани мана наков хафа. Бародарҷон, ин картаи наядодарамон. Бо картаи худмон аз даст дида нагирифтам, ки бо чизе гум накунам. Ман фаҳмидам, картаи хитай. Бародари азиз, ман шуморо ба гап гуфтасе бовар кардасам. Лекин картае ки доштем, мегӣ картае ки гирифтагӣ нестем. Дӯстои азиз, ана ӯ картада ҳамун историяи ҳамун карта манда дар кора. Бародари азиз, ки ман историяи ҳамун картаро бинем. Историяи ӯ картаро бинем, нафаре ки шуморо фиреб кардагиан, нафаре ки пули шуморо гирифтагиан, дар ӯ историяи карта сахранид мешавад. Дар ӯ историяи карта сахранид мешавад, мебурорад, ки ҳамин қадар сумми шуморо дизидагианд. Фаҳмидӣ, бародари азиз? Ман мехоҳам ҳамина бинам, дӯстои азиз.
шумо дебардори азиз, бардордиёно 3 минути дига худо хоҳад дар эфирем. Агар иҷозати эфира қатъ мекунем 1 соати тӯлонӣ шавад, хайр фақат ба иҷозати шумо дӯстои азиз. Иншоалло эфира қатъ мекунем, дуои хайртон мекунем. Мақсади ман чия, бародари азиз, ки ман медонам баргардондани қин шояд баргардонда нашавад. Лекин мақсади ман чия, ки ман мехоҳам ҳамун история, ҳамун картаро бинам бозтар. История ҳавое бинам, ки ҳамун пули шуморо чӣ хел диздиям, пули шуморо чӣ хел синомат кардагиам, ман ҳамино мехоҳам бинам дар историяи картатон, бародари азиз. Рақамҳои ҳамун картае, ки сумо диздидагиан, ҳамун рақамҳои ҳамун картаро суратгир бардорӣ кун. Ҳамин нафаре, ки картаи Сбербанк, карта бояд бе Сбербанк онлайн рӯзи молодёж, ҳамин любой нафар бе Сбербанк онлайн истифода намебаранд картаро. Вақте картаро ки гирифтӣ, ту Сбербанк онлайн мекушоӣ вайда. Сбербанк онлайн ки шудӣ, роҳҳои перевод, мисол як телефонато пул мепартоӣ, як телефони падару модари Тоҷикистон пул мегузаронӣ, як падару модари дар Тоҷикистон пул мепартоӣ через зарубеж, боз мешавад гузарондан. Картаҳои Душанбе Сити, банки Схата, дигару дигар, боз любой хел роҳӣ мекунӣ ба картаи Сбербанк. Ман ҳамино мехоҳам, ки ҳамун историяи ҳамун картае, ки меги сумо диздидам, историяи ҳавое бинем, ки чӣ хел диздидагиам, бародари азиз. Мақсади ман ина, бародари азиз, ки мо бинем, ки чӣ хел диздидагиам, ина аниқ карда мешавад, сумо баргардонда мешавад, бародари азиз. Фақат история дар кор. Табигаро дар Сбербанк будам. Ёвай мошенник. Гӯё вай мошенник ошибка карда буда. Ҳай хелшан мешавад, бародари азиз.
Бародари азиз, ному фамилияи худат чияй дар картат? Картаете ки сумта снимат кардан, сумта дизидан. Ному фамилияи худат чияй дар ҳамун картат, бародари азиз? Так, Дӯст Муҳаммад Баҳромович, картаи картае ки ман дар пастагӣ дар ному фамилияи Дудар тайбай карта? Бале. Бародари азиз, инам иҷода манам ин Сбербанк онлайн дар омадагӣ, ина ман пул 10 рубле просто перевод кардам, ҳамин дар номи хитае. Барои чӣ мегӣ ки дар номи Дударама? Ҳаминҷо номи худат биромадагиай, барои чӣ мегӣ ки дар номи Дударама? Номи худат биромадагиай, бародари азиз. Тура Дудари Дӯст Муҳаммад ном надора ку? Номи худат биромадагиай, бародари азиз. Чӣ ба дурӯғ мегӣ? Мегӣ ки номи Дударама. Инам инҷо номи худат биромадагиай, бародари азиз. Дидестӣ? Номи картаи хитае. Шумо мегӯед ки номи Дударама. Дар куҷо номи Дударта ки вақте ки инам инҷода манро фиреб кардастӣ, бародари азиз. Инам инҷо номи худатае, номи картаи худатае, бародари азиз. Инам инҷо маро чӣ кардастӣ? Ин не вай ки пула дуздидам. Не, бародари азиз, ҳамин картае ки ҳозир манда гуфтеса будӣ, ту гуфтӣ ки ин карта дар номи Дударама, ӯ картаро партофтем. Ҳамин нав худат нависондӣ мада, ҳаминҷода дар ҳамин прямой эфирам нависондӣ, дӯсти азиз, ки картаи Дударама, ин картаи Дударамаи картаи худам бояд партофтем, қафош нашудем. Чизе ки рафт баргардонда намешавад. Некем дар иҷе, бародари азиз, охи ина карта дар номи хитае ку. Вақте ки ман пурсидестам ки картае ки манда ҳозир партофтӣ дар номи Дударта, нависондӣ манда ки бале ина. Бале, бародари азиз. Ина иҷода номи хитае ку охир. Ана мо картае ки, бародари азиз, картае ки гуфтестӣ ки дӯсти азиз, ман ина виснис карданаш ку ду карадаи, бародари азиз. Картае ки пул шуяд диздидагиам мегӣ,
Ман дар ҳамун Сбербанк онлайни ҳавай боша, лична Сбербанк онлайни ҳавай боша, 2 × 2 ёфтани ҳавай, 2 × 2 ки пулитра ки дар худаш гузарондагия бардори азиз. Пулитра ки дизидагия Сбербанк онлайн ҳатто худаш метавона ёва. Фаҳмидӣ, бардори азиз? Ман иҷода шуморо дар ягон чӣ намекунам, мисол гунаҳгорам намекунам, лекин дар иҷа ман ҳаминҷа нав вопрос задоват кардам, ки картае ки ман дар партофтӣ дар номи хита ё ки дар номи додарад? Ту гуфтӣ дар номи додарад. Ина иҷода чӯ номи ту буромадааста? Пурсидам, ки ному фамилияш чия? Нависондӣ. Ана иҷода ному фамилия кия? Куллов Абдулбасир Бахромович. Зинда бошӣ, бародари азиз, саломат бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. Фардо агар мисол инами хоҳӣ, ки мисол ҳамн мушкилит ҳал шава, бародари азиз, ина фардо биё занг мезанем, суҳбат мекунем. Ман да фақат, бародари азиз, ҳамун история намо Сбербанк онлайне дар корай. Ҳатто агар Сбербанк онлайнтам удалит кардагӣ бошӣ, ина вастанавишт карданаш 2 × 2 мери Сбербанк, ҳамун банки Сбербанк мери, айнав Сбербанк онлайнта вастанавид мекунӣ. Ҳамун история ҳавая ё ки ҳамун карта дар дастат боша, банкомат мерӣ. Ман ҳамаша худам мефаҳмонам. Ту дар банкомат историят медурӣ, агар сабраҷат накунӣ, историяи картат медурӣ, мебинем ки пули тура чӣ хел снимат кардагиай, кӣ диздидагиай, ҳамаша мебинӣ, бародари азиз. Майли хай, ман фардо иншоалло, бародари азиз, занги шуморо интизор мешавам. Ё ки агар гӯё ки худат занг зан, ман фардо соатҳои 9 иншоалло зангат мезанам. Занг мезанем, суҳбат мекунем, бародари азиз. Некем агар мисол дар ҳақиқат рост боша, бародари азиз, ина хоҳӣ ки мушкилит ҳал шава, мо иншоалло дар барат местоем, қаноатат мешавем, бародари азиз. Хоҳӣ ки мисол донӣ ки чӣ хел пулат рафтагиай ё ки кӯмакат кунанд ба пуле ки гӯем пуле ки барбод рафта, ягон машини гуфтиву хутон ки дизидакша. Ина, бародари азиз, агар ҳалли ҳамин мушкилиро хоҳӣ, ина ҳалли мушкилӣ, ман бо гуфтаистам ки ҳамун историяи картат монда дар кора, ки ман историяи картата бинем, бародари азиз, ки пулитра ки диздагиа, чӣ хел диздидагиа. Зинда бошем, бародари азиз, миннатдорем аз ҳаматон. Худованд, бародари азиз, ҳаматонро нигаҳбон боша. Майлаш, гап неста, бародари азиз, иншоалло фарду суҳбат мекунем, бисёр хуб мешавад. Бародарои азиз, худованд ҳаматонро нигаҳбон боша, худованд ҳаматонро коротонро бобарор гардона, умри дарозтон тия, ризқи фарозтон тия. Худованд дар ҳама коротон баракатша, баракати зиёд гардона баракатонро, бародарои азиз. Ба меҳнати ҳалолтон ҳамеша кор кунед, ба роҳи иҳдина сиротал мустақим. Худованд дар роҳи иҳдина сиротал мустақим ҳидояттон кунаву нафарое ки бемор ҳастем, Худованд бемориётонро шифои комилу оҷиз ато фармояв. Нафарое ки бефарзанданд, Худованд фарзанди солиҳу солиҳа насибшон дора. Нафарое ки мушкилӣ доранд, Худованд мушкилишонро ба роҳи рост, ба роҳи ҳақиқат, ба меҳнати ҳалоли худшону бе фиребу бе найранг мушкилиҳошонро
осон гардонию ҳамаи коротонро бародаро бо бориҳо хонем. Нафарое ки талаби илм омадагианд, бародари азиз, дар хондонашон муваффақиятҳо хоҳонем. Нафарое ки бефарзанданд, фарзанди солиҳа солиҳа насибшон дорад. Нафарое ки безан ҳастанд, худованд зани солиҳашон насиб дорад. Нафарое ки бешавҳаранд, худованд шавҳари солиҳ насибшон дорад. чӣ орзу ҳавасе дар дилтон дорем, орзу ҳаваси бекинаву гӯем ба роҳи ҳақиқат, ба роҳи сироталмустақим, ба роҳи рост орзу ҳавасҳои хуб дорем, нек дорем, ба ҳама орзу ҳавасҳои некитон расем. Бародарои азиз, аллоҳумма ғфир ланбот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва қозилу ҳоҷот бирахматика я арҳамар роҳимин. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, 1 соати 14 минут шуда мо дар пахши мустақими Казан Тиҷаем. Миннатдорем бародарои азиз. Фардо иншоалло ба канали Ҳунар ва табиат, канали Хидмқадӣ, иншоалло фардо якум канали Хидмқадӣ эфир мекунам ва баъдан ба канали Казан ТЖ. Зиндаву саломат бошем. Нависонед бародарои азиз, гапотонро мехонам, ба эфир қатъ мекунам. خدا با شما رحمت برای دستگیرتون. زنده باشه خدا و سلامت باشه دوستای عزیز. خیر با یکم کس دیگه نوشتنی باشن نویسانید انشاءالله. میخوانم سابشینتون رو بعد میکشم توی چیره افیرم. همه کس خوش اومدین. خیر یک و یک رفتیم برادرای عزیز. خداوند همتون نگهبان باشه و خداوند نفرای در راه کج هستند خداوند هدایتشون کنه و خداوند همیشه در راه راست روانشون گردانه و راه کج رو تماما پیشه نگیرن که راه کج این راه شیطانی است، این راه دجالی است، این راه دزدی و قلابی است. برای همین برادرای عزیز در حقتون دعا میکنیم که همیشه در راه راست، در راه اهدنا الصراط المستقیم باشین. برادرای عزیز خدا حافظ. فردا انشاءالله یکم با کانال هنر و طبیعت پخش مستقیم میبرویم و بعدا با کانال کازان تیجی. زنده و سلامت باشه برادرای عزیز.